Ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Лолахонов Саидшо Алимуродович соли таваллудаш 11 майи соли 1997 рӯзи 23 октябри соли 2018 бо нияти кору фаъолият аз хона берун баромада бедарак гум шудааст. ба ҳамаи кормандони ҳифзи ҳуқуқ ва кормандони ҷустуҷӯӣ хабар додам, вале то ҳол ягон хату хабараш нест. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки агар ин ҷавонро дар куҷое дидед ва мебинед, ҳатман ба ҳамин рақамҳо тамос гиред, чунки падару модар ва бародару хешу ақрабояш барои нопадид шудани ин ҷавон дар ташвишанд. шояд худи ҳамин Саидшо моро мешунавад. Саидшо бародар, агар моро шунавӣ, ҳатман ба хотири Аллоҳ ҳадди аққал ба модарат занг зан. туро модар ба 100 орзуву ҳавасҳо ба воя расондааст, вале ту бошӣ орзуву ҳавасҳои падару модаратро бо як миҷа ғайб заданат барбод додӣ. мувофиқи маълумотҳое ки мо ба даст дорем, ин ҷавон муддати 4 сол ба тоистон нарафтааст. яъне ки ин ҷавон 4 солро ба хулиганӣ гузарондааст. фикри шахсии ман ҳамин аст ки ба ин ягон воқеаи нохуш рух надодааст. просто худро аз ҳалқаи падару модар канораҷӯӣ кардааст. ба ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, агар дар куҷое диден, ҳатман дасту пояшро бандед ва ба ҳамин рақамҳои бародараш занг занед. инчунин аз ҳамаи каналҳо хоҳиш карда мешавад, ки дар каналҳоятон монед, то ин ки модари фарзанд гум кардаро ба дидори фарзандаш расонем. мегӯянд сухани ширин аз забони хоҷа хуш аст. марҳамат, суханҳои бародарашро мешунавем. ва ногуфта намонад, ки ҳатман видеоро дар каналҳотон монед, ягон жалу палуб намешава. ба хотири Аллоҳ да ҳамин бародар кӯмак кунед. ассалому алайкум бародарони ғариб. илтимос як хоҳиш дорум. бародари мо 1 моҳ зиёд шуд бедарак занг намезанад. ай пеш худум 23 шабро бурондагай то ҳозира занг назадай, не хона не инҷа Москва кор гуфта, ай пешум буронда рафтай занг назадай. хоҳиш дорум амиро номерои телефононо мемонем, суратош мемонем, як тамошо кунед, як ягон ҷода дидед Москвода, илтимос ба ҳамин номеро як занг занед. падару модарам ҳар рӯз занг мезананд, мепурсанд, намедонам чиз гум. ҳар рӯз ҳаст гуфта гаштам. илтимос хоҳиш дорум, як дидед ягон ҷода занг занед.